ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Идои гузашта хати шуморо дӯстони гиромӣ. Дар имрӯза навормон пешкаши шумо 6та хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ гуна хонаҳо дар имрӯза навормон мешаванд? Бо диққат гӯш кунед, ҳамашро зеб ба шумо мегӯем. Ду хонагаи фурӯшӣ бо таъмир бо чизу чорааш дар Гипразем рӯбарои мактаби 91. Ду хонагае ки ба иҷора спурида мешавад бо тамоми шароитош дар маркази шаҳри Душанбе назди Чордома, назди гардиши фурудгоҳ. Се хонагаи фурӯшӣ дар Испечак, як хонагаи фурӯшии коробка дар Испечак ки метавонед ба ду хонагаам табдилаш диҳед. Инчунин ду хонагаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Ҳисор ва ҳавлии фурӯшӣ бениҳоят арзон бо нархи 150 000 сомонӣ дар ноҳияи Фархор. Ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон албатта ки обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунем танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram нависед. бисёре баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта қадномарои соҳибошон пешкаши шумо мекунем. Якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, баъд аз он мегузарем ба хонаҳои Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дар бинои 12 ошшонага ҷойгир аст. Дар 8-ум ошшонаш якум падест, лаби раҳ, универмаг, маркази шаҳри Ҳисор ҳама чиз дорад. таъмири замонавӣ дӯстони азиз, об, барқ, ҳуҷҷат ҳамаш тайёр медароиву зиндагӣ мекунӣ. Дӯстони азиз, ду хонага мебошад бо масоҳати 48 метри квадратӣ. ду хонага кардагиам. Дӯстони азиз, нархаш бошад 330 000 сомонӣ ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. Дӯстони азиз, ва боз хотиррасон мекунем ки рақамҳои соҳиби хона ҳар ду рақам WhatsApp дорад. барои ҳамин агар WhatsApp лозим бошад, марҳамат муроҷиат кунед. ду хонага дар маркази шаҳри Ҳисор бо нархи 330 000 сомонӣ, ду хонагаи бо таъмир. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, наздеки деҳқонбозор, назди бозори Вориси Сомон, рӯ барои мактаби 91. бинои 14 ошшонага мебошад. бинои новостройка. хона дар 11-ум ошшонаш ҷойгир аст. ду хонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ. соҳиби хона менависад ки ҳуҷҷатҳояш 100% аст. техпаспорт кардагӣ нав, евроремонт бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва нархаш бошад 680 000 сомонӣ ки ин нарх боз муомила мешавад барои харидорҳои аниқ. бино ду талиф дорад, якта грузовой, якта пассажирский. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. ду хонагаи фурӯшӣ бо таъмир бо чизу чораш дар Гипразем. ва боз хотиррасон мекунем ки ҳар ду рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд ва наворе ки дар рӯи экран мебинед, ин наворро ба мо соҳиби хона равон кардан. Дӯстони азиз, мо каме ускорид кардем, то ки ба хронометражи навори асосӣ туғри гирад. Дӯстони азиз, агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорения ба ҳазур тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. хонае ки ба иҷора спурида мешавад, яъне аренда, дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур мебошад, назди гардиши фурудгоҳ, назди Чордома. Дӯстони азиз, бинои 15 ошшонага, хона дар 3-ум ошшонаш ҷойгир аст. бо тамоми шароиташ спурида мешавад. Дӯстони азиз, ҳам таъмири зебо дорад, ҳам шароитҳои хуб. ду хонага мебошад бо масоҳати 53 метри квадратӣ. Дӯстони азиз, нархи ҳар моҳа пардохташ 5500 сомонӣ мебошад. дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, марҳамат, чӣ варианте ки доред, аз номи каналмон муроҷиат кунед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. агар хориҷиҳо бошад, боз хубтар мешавад. Дӯстони азиз, марҳамат. ду хонага 53 квадрат дар 3-ум ошшона бо таъмир бо шароитҳои хуб назди Чордома бо маблағи 5500 сомонӣ моҳона ба иҷора спурида мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар кӯчаи Испечак 2. се хонага мебошад бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 10-умо ошӯнаи бинои новостройка. худи бино аз 11 ошӯна иборат мебошад. дар лаби роҳ ҷойгир аст. кӯчаи Испечак 2 дар наздикии хона масҷид, бозорча, мактаб, боғчаи кӯдакона, фитнес-клуб ва ғайра қарор дорад. нархаш бошад 800 000 сомонӣ. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занзара пурсон шавед. ҳарду рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд дӯстони азиз. марҳамат, се хонага бо чизу чора дар кӯчаи Испечак 2 бо нархи 800 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар кӯчаи Испечак 2 назди Доми Марва, назди таксиҳои Ҳисор Турсунзода, ҳами байни 102 микрорайону Зарнисорда ҷойгир аст бино. дӯстони азиз, бино дар назди роҳи Калон ҷойгир мебошад. як хонага ҳаст, лекин масоҳаташ калон аст. 68 аз 156 метри квадратӣ ва ҳазур метавонед ба духонагам табдил тиҳед, чунки масоҳаташ калон аст. дар 9-ум ошӯнаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошӯна иборат аст. хона албатта ки коробка, яъне бе таъмир мебошад ва нархаш дӯстони азиз 406 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап дорад. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Гулшам, деҳаи Гулшам. дӯстони азиз, ҳавлӣ 2 дар хонаи 6 метра ба кухниш ва ҳаммому коридор дорад. дӯстони азиз, участкаи 12 сотиқ мебошад. 12 сотиқ замин ва 2 дар хона дорад. фавран срочно фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед дӯстони азиз. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.